Салом, дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯз аст. Анамин намуд шӯбачаҳои фасон омада, капшондор, бе капшон. Капшондорш барои ёшако хушрӯй, бе капшонош барои модаро хушрӯй, духтарако. Размер, ебо размер пурсем. Нархошон, духтаро, 700 сомонӣ. Нархи донаша оптон гирем, бояд чи арзон мешавад. Тагошона бинед, духтаро, и чи материалай. Фаҳмидем? Чанд сол пеш ин материалҳои кожаный меган баъзе одамо, такша дублёнка меган баъзе одамо. Качествоашда гап нест, вообще хушрӯй бадай. Нархи, духтаро, 700 сомонӣ, нархи ишам 700 сомонӣ. Иам бори навай, духтаро, 450 сомонӣ. Серый дорад, духтарои хушрӯ, молочный дорад. Размерҳои амир размерш аниқ мекардем. Хулас, бори нав ина нигоҳ. Ё 90 100 сантиметра мешавад дарозишон да, ба хаёлам қадарай. Духтарако, ин ам сар мешудай размерош то 6 7 х то 60 пуша, хулас, размер ҳастай. Дер накунед, духтаро, баъзиятон баъди як моҳ менависен, аллакай бор тамом мешавад, духтарако. Инам, духтарако, ам саркаги то 3 xl размер ҳастай. Бори нав. Унавай, духтарако, бани бори нав омода, камтар айдур наво кардесам, одам бисёрай. Бежевый цвет дорад, сафедча дорад, духтарако, ширчоитар да. Размер чӣ хеле гуфтам? Нарх 650 сомони, духтаро. Ай 48 то 52, духтаро, хушрӯ размер ҳастай. Жемчуг дораш, духтаро, размер надора. Ира ман навор накардесам, фақат анами бори навай модаҳай нек тугмошон бори навай. Тугмошон, хулас, ами намудо бисёр истифода мебаранд. Мо ҳозир костюмова бисёр тугмо мешавад. Фасонай, стили нав.